салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза нархҳои трактор, камаз, зил, комбайн, мошин, чизе ки дами шумо маъқул буд баҳри шумо омода кардагием бародарои азиз, пешкаши шумо иншоалло мекунем. ҳатман видеонавори моро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка биҷақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. мотоблокам ҳаст бародаро. аз шумо ҳамиха хоҳиш ядона лайка подписатсия. мо баҳри шумо беҳтарин наворҳо иншоалло мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. ба аз шумо ҳамиха хоҳиш бародарои азиз, ядона лайка, комментарияву подписатсияро фаромӯш накунед. трактор МТЗ бародаро 81 ай ки нархша 55,000 сомонӣ мега. гуфтагӣ нест ки дар гиҷо қарор дорад. хайне рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг мезанед, аз соҳиби ҳамин трактор дастрас мекунед ҷои истиқоматша бародаро. нархша 55,000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародарои азиз, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. мо мегзарем ба дигар трактори бародаро фурӯшие ки ишам то охир видеоро илтимос то охир тамошо кунед. трактор МТЗ 81, соли баромадаш 2010 сол аст. сӯзишвориш хай дизелния бародаро қарор дорад дар ноҳияи қабудиён. ҳамаш 100 ай мега. бештар маълумотро ина ба телефон мега занг занад, савдо мешавад. бо касоне ки харидори бародари азиз, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. трактор ягон камбудӣ надорад. ина бародаро трактора худтон бинед, хай ҷиф нашидаги хай соза барои ҷиф кардан мешавад бародарои азиз. мо мегзарем ба мошини фурӯшӣ. солаш 1998 сол аст. сӯзишвориш бензина бародаро, коробка автомата. мошин дар шаҳри турсунзода. нархаш 45,000 сомония. бо гап мезанем мега. ина бародаро, касоне ки харидори нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, рақамҳо дар рӯи экрани шумо 1283 занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. аз шумо ҳамиқа хоҳиш бародарои азиз ки ҳамун лайка биҷиқеву дар канали мо меҳмон боше, подписатсия кунед. мо баҳри шумо кӯшиш мекунем. грузовой форланд 3360, соли баромадаш 2014 сол аст бародаро. сӯзишвориш дизелния. мошин ҳаматарафа аст, камбудӣ надорад мега. гарини нава, ягон камбудӣ, солшам 2014, ягон чиз камбудӣ бародаро мега надорад. харидори аниқ бошад, бо савдо мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи 68,000 сомонӣ. касоне ки харидорен, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ина бештар маълумот дигарош бародаро дар рӯи экран навистагӣ, ҳатман худтон бихонед, бинед, бо рақамҳо дар рӯи экран занг занед. ина бародаро зил самосвал, соли баромадаш 1980 аст. сӯзишвориш дизелния. дар ҳолати хуб қарор дорад мега. ягон камбудӣ надорад. соҳиби мошин мега қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 35,000 сомонӣ мега. ина бародаро, мошина худтон бинед чӣ хел нав ай, кузоваш ҳамаш нав, ягон камбудӣ мега надорад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, нархаш 35,000 сомонӣ бо савдо мешавад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина бародаро мерседес бенз, соли баромадаш 2006 сол ай. сӯзишвориш дизелия. мотораш dv4 ай. коробка передачи механика. срочно фурӯхта мешавад мега. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. яксола ҳуҷҷат, балонош нав. харидори аниқ бошад, бо савдо мешавад. ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 110,000 сомония ки барои таксизанӣ беҳад мошини хубай бародаро. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамаи мерседес дастрас кунед. ина бародаро комбайн, қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад. тех нест, бо савдо мешавад. ина бо ба алафдравака ришқадравака имтариё бародаро. нархаш 108,000 сомония. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед бародаро, бо савдо мешавад. ина бародаро фура, грузовой фурае ки беҳад калони зурай, қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. соли баромадаш 2008 сол ай. сӯзишвориш дизелния. вагония. ягон камбудӣ надорад. ҳамин чизоша ба моро гуфтагӣ бародаро. 340,000 сомонӣ нархаш.
کسانی که خریدار رقم ها در روی اکران شما زنگ زنید بیشتر معلومات رو دسترس کنید. نوای میگه یگان کمبودی نداره. سال برآمدش 2008 سال. اوپل استرا اش سال برآمدش 2007 سال. سوزشورش دیزل برادر. کوزوفش каравана объем мотор 1.9 коробка передачи механика. мошин خوبه یگان کمبودی ندارد. های کردگینش 4 تا الکتروپاکت دارد. دروش هم دارد. نرخش 44200 сомонӣ мега. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. бо савдоран мешидаст. ина бародар салониш мошин ина растамошка кагия. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. опел зафира соли баромадаш 2008 сола. сӯзишвориш дизелниш нависагия бародаро хай бахшиш ман намедонам дизелни нависагия. кузовш каравана объем мотор 1.9 коробка передачи механика. зафира мошин вагония ягон камбудӣ надорад. германия овардагия. прамои германия. нархаш 6000 сомоние ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин нава ягон камбудӣ надорад. растамошка кардагия. ина бародаро присеби фурӯшӣ барои пахтакашӣ. нархиш 10500 сомониш мега. қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ. дар ҳолаташ миёна ҳай мега. ягон камбудӣ надорад. тележка хубай нав краска кардагия. ҳамаш 100% 10500 сомониш мега. дар касоне ки маъқулай марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бо савдо мешавад. ина бародаро грузовик газел соли баромадаш 1999 сола. сӯзишвориш дизелния. нархша 28000 сомонӣ мега. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. бо савдо мешава мега. қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ. касоне ки харидори бародари азиз марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед фақат аз номи канали мо салом расонед ба шумо скидка карда мешавад. балонош нави созанд. грузовик хундай портер соли баромадаш 2003 сола. сӯзишвориш дизелния бародаро. қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ. мошин харош мақсад састаниш хубай. то 14 декабра документ дорад. ягон камбудӣ надорад. нархша 65000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. мошин ягон камбудӣ гуфтагия ки ягон камбудӣ надорад. касоне ки харидори бародари азиз марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед. опел астра аф соли баромадаш 1996 сола. сӯзишвориш бензина бародаро. кузов сидан объем мотор 1.6 коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега. қарор дорад ягон камбудӣ надорад. нашо документ мо намедонем бародаро дора надора хехтон мефаҳмед. нархаш 36000 сомоние. мошин қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ. касоне ки харидори ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед ина бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо 0885 занг занед бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ина бародаро грузовой зил соли баромадаш 1988 солай. сӯзишвориш дизелния бародаро. чапакнакаи хокай чизе бошад чапанан мекунад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. камтарак кор дорад. балонош нормалниян. камтарак мақсад ремонтиш мекунӣ бародаро. нархша 35000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. мошин зил қарор дорад дар ноҳияи айнӣ. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. грузовик камаз бародаро соли баромадаш 1987 солай. сӯзишвориш дизелния бародаро. қарор дорад дар ноҳияи ашт. нархшаш 90000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. чапакнака 4 балонош полни наван. пакришкаҳо бародаро полни наван. касоне ки харидори ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳад мошин дар ҳолати хубай. яъне камаз бародаро дар ҳолати хуб қарор дорад. касоне харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бо савдо мешавад. хондай старекс соли баромадаш 2000 сола. сӯзишвориш дизелния бародаро. кузов караванай объем моториш 2 бародар. коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. савдо дар пеши мошина мега. беҳуда занг назанед. ина бародаро мега беҳуда занг назанед бо савдо мешавад. нархш 20000 сомоние. мошин қарор дорад дар ноҳияи ашт. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед. мошин созай ҳайкини ҳамаш 100% мега.
трактор МТЗ 80 бародаро, сӯзишвориш дизелни ҳамат медонед, қарор дорад дар ноҳияи Ашт. Ягон камбудӣ надорад, плуг чизил қатиш фурӯхта мешавад бародаро. нархи 65 000 сомония ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори ё нашод трактор фаҳмидан мехоҳед бародарои азиз, ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо 4459 занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. трактор МТЗ 82 бародаро қарор дорад дар ноҳияи Балжувон. беҳтарин трактор мега, дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. 4 калисаҳай бародаро, нархша 80 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашод трактор фаҳмидан мехоҳед бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. грузовой тангин соли баромадаш 2007 соласт, қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, нархша 25 000 сомонӣ мега, аккумулятор навай мега, кор кардагӣ нест, нахаду мошинча зурай, техпаспорт надорад бародаро. нархиш 25 000 сомония, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ягон камбудӣ мега надорад, фақат техпаспорт надорад бародаро. ина рақамҳо 7005 занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро мотоблок, мағозаи мотоблокай, нархошо 14 000 сомон, хархела чанд намуд дора бародаро. 14 000 сомон, 8 ба фикри ман 88 ё 86, 186 ё 188 ҳамтариё бародаро. хай занг занед, дигар чизоро аз соҳиби ҳамин мотоблок бародаро фаҳмидан метавонед. рақамҳо дар рӯи экрани шумо 7343 занг занед, дигар чизошам соҳиби ҳамин мотоблок мефаҳмонатон. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. самосвал зил бародаро 131 соли баромадаш 1979 солай, сӯзишвориш дизелнияй, аккумулятор нав я чанд чизиш бародаро навай, мошинчарам хичан навай, ина чапакнакам ҳаст, нархша 75 000 сомонӣ мега, газ қатия бародаро. ҳозираш да газ қатия қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, нархиш 75 000 сомонӣ, салонош созай навай. касоне ки харидори нашод мошин фаҳмидан мехоҳед бародарои азиз, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. зила аз даст надиҳед, зил хуба, ягон камбудӣ мега надорад. трактор МТЗ 81 соли баромадаш 2013 соле бародаро, сӯзишвориш дизелния, дар ҳолати хуб мебошад мега, қарор дорад дар шаҳри Қурғантепа Бохтар. нархиш 150 000 сомония ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори ё нашод трактор фаҳмидан мехоҳед бародаро, 2285 охири номброш занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор Т82 бародаро, қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа. трактор ҳолаташ нағзай, бозам муомила нағз дорад мега, нархи 65 000 сомония, муомила яъне савдо бо мешавад, хушрувак савдо мешавад бародаро. касоне ки харидори нашод трактор фаҳмидан мехоҳед, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор созай мега, ягон камбудӣ надорад, 4 калисаш навай. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. трактор МТЗ 80 бародаро, соли баромадаш 2019 солай, 200 соат коркардагиай ҳамагӣ. трактор беҳад навай, беҳуда мега, илтимос занг назанед. нархша 255 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. трактор пачка ё 200 соат корфармудагиай. касоне харидоре, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ҳазор раҳмат барои дастгирии ҳамаи шумо бародарои азиз. худо нигаҳбон.